ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. Ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. оғоз мекунем дӯстон аз хабари на он қадар хуб. имрӯз хабар пайдо шуд, ки варзигари тоҷик Саймумин Мадиев, ки ӯро ҳама бо лақаби метро Люблино мешиносанд, аз Русия ба Тоҷикистон депортатсия карда мешавад. аз рӯи хабарҳо рӯзҳои наздик ӯро барои тафтишоти ҳуҷҷатҳо манъ карданд ва дар вақти тафтишот дар ҳуҷҷатҳои ӯ камбудӣ пайдо карданд. аниқтараш регистратсия надоштааст. акнун аз ҳамин сабаб ӯро ба Тоҷикистон равон мекунанд. Саймуминро моҳи феврал аз сабаби надоштани патент гуфта буданд, ки Русияро тарк кунад, аммо ӯ ин корро накарда буд. хотиррасон мекунем, ки Саймумин бояд, ки рӯзи 11 июн дар ташкилоти Правда бо қоидаҳои бокс муҳориба мегузаронд, аммо мутаассифона ин кор рух надод. мо ба Саймумин гуфтанем, ки рӯафтода нашав бародар, ҳоло ҷавонӣ ва ҳамааш дар пеш аст. аба дигар бародаронамон гуфтанем, ки худатонро эҳтиёт кунед ва кӯшиш кунед, ки беҳуҷҷат нагардед. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Хорхе Масвидал бо ситораи UFC Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳад ва Масвидал оиди Конор ва муҳориба бо ӯ фикрашро баён кард. ҳамчун ҷангвар ӯ ҷангвари бад нест, аммо ҳамчун одам ман ин мушро тоқат карда наметонам. мисол меорем, Ҳабиб камарбандро соҳиб шуд, а Конор чӣ кор мекунад? дарҳол ӯро пас мезанад. ягон кас дар вазни ним вазнин соҳиби камарбанд мешавад. Конор ӯро пас мезанад. Конор мехоҳад, ки одамо оиди ӯ гап зананд. ман гӯштингир нестам. барои ҳамин агар ки ман ӯро шикаст диҳам, ин чиз барои бренди ӯ хуб нест. ман ӯро дар стойка мешиканам, зарба зада ӯро ба нокаут рой мекунам ва ин чиз барои Конор ва виски бемаънеи ӯ хеле бад хоҳад шуд, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем, ки Конор Макгрегор гуфт, ки охири сол ба қафас бармегардад ва дар вазни сабук не, балки дар вазни нимёна баромад кардан мехоҳад. ва дӯстон, ман фикр мекунам, ки Хорхе Масвидал барои Конор рақиби хуб аст. дар ҳақиқат Масвидал ҷангвари калон нест. ҷисман аз рӯи қадду қомат ӯ тақрибан баробари ҷангварони вазни сабук аст ва ӯ дар стойка ҷангиданро дӯст медорад. барои ҳамин фикр мекунам, ки муҳорибаи онҳо ҳаматарафа муҳорибаи хуб мешуд, ҳам аз ҷиҳати хайб ва ҳам аз ҷиҳати худи муҳориба. топови ҷангвари вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев ният дорад, ки рақиби худ Дэн Игеро дар якум раунд шикаст диҳад. биён суханҳои Мавсарро гӯш мекунем. рақиби ман номи машҳур дорад ва ман боварӣ дорам, ки ба ман ягон чиз халал намерасонад. ӯ дар гӯштин, тобоварӣ ва бокс хуб аст, аммо ман аз ӯ дида хубтарам. ман ин чизро дар муҳориба исбот мекунам ва ин шахсро фавран шикаст медиҳам. майдони калон ин чизи даркории ман аст. майдони калон ҷои бисёр барои гурехтани рақиб аст. умедворам, ки баъди ин муҳориба ба ман рақиби боз ҳам машҳур барои муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. ман ӯро дар якум раунд шикаст додан мехоҳам. барои ман 3 раунд дар кор нест. дар дуюм муҳорибаи асосии турнир баромад кардан хеле хуб аст, аммо нақшаи ман дар муҳорибаи асосии турнир баромад кардан аст ва баъд шояд ки муҳорибаи унвонӣ, гуфтааст Евлоев. хотиррасон мекунем, ки Мавсар Евлоев бо рекорди 15-0 ва Дэн Иге бо рекорди 15-5 аллакай рӯзи 4 июн дар турнири UFC Fight Night вомехӯранд ва беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. дӯстон, ба фикри шумо Мавсар Игеро дар якум раунд шикаст дода метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид, хонаободу сарбаланд бошед.